ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз ҳам дар бозори Корбонем барои шумо куртаҳои барашкаи почадор ҳам бепочаро нишон медиҳем. ин чизое ки шумо дидестен, ё барашкаи почадоран ай размери 46 то 50 барои духтаракҳои харобак савремени. пешошон беҳад фасон санги фасон доранд. сангҳои сваровски тоза. мо ай пеш дидагем, хай бояд пештар оз ма шумода нишон медиҳам. пешошон ҳар хел рисунка дора. дубои ки ҳақиқати почашонанд дарозанд. нархи ё 120 сомон. маромад бинед кадом ида маъқул мешавад. остинош дам санги сваровски задагиай қоидави бе ягон камбудӣ 100% якм сорти барашкаанд. баъд ин бологие ки мебинед шумо ҳозиё ё бе почаи дарозанд то заминан. кадоме ки мисол қачам дарозе харобтарай метавонад ки бо поёнша брида бидӯзад ҳамон дига. ё зуришон чиай ҳам болода санг доранд ҳам поёнда. нигаҳ кунед поёнда чӣ хел санги сваровски пешполни абшиват кардаги санги сваровски хатиай. болошояд ма хай дертар бо шумода нишон медиҳам. иҷа занако бисёр буданд вағвақ ҷағҷақ. ира ма овозша гирифтам ки шумо ба шурӯб бифаҳмед. ина ёш поча доранд. 10 расветка дорад. 10 расветка. ёш бепочаанд. иём 10 расветкаш аст. ранг любой ранге ки мехоҳед ҳаминҷода ҳастай. ё дарози бепоча. нархи ём 120 сом. анамиам дарози бепоча. ма автомай боло нишон медиҳем. ина пеша нигаҳ кунед чӣ хел санг задагиай. сангҳои оригинали якм сорт сваровски болошда рушнои работа бо сангҳои калонтар задагиянд. фасон бепочаи нархш 120 сомонӣ. духтагӣ тайёр. баъд фарқияташ чиай дига чиё ё глош печат неянд. нигах ки глош печат кардагиянд. гил дора. барашкҳои гилдор беҳад наст. нарх 120 сомон. кадом ида маъқулай дар комментария менависа. мо шумода дастафка мекунем. 10 расветка ҳаст. остиношам санг дора. поёншам санг дора. гило печат неянд. намаромад хушро бубинед кадом ида маъқул мешавад. фақат кадом ида дастафка дар кора ҳамон кас бинависа. просто нарх напурсед. нарха ма 3 бор 4 бор гап мезанам. шумо бояд фаҳмед. нигаҳ кунед чӣ хел занак бисёрай. барои ҳамин дига гап мезанам бера намешавам. барое ки очрата ида намондан ки сӯз сёмка кунем. размерашон то размери 50 рай. ҳам почадор ҳам бепоча то размери 50 ҳай. ҳам гилдор дора ҳам бегил. намаромад кадом ида дар кор мешавад. метавонед ки пешакӣ занг бизанед заказ кунед. ина маромад бинед ҳамаи маркаш ҳаст. барои ҳам ира бисёр нишон додан дар кор нест. барое ки як гил як намудай фақат арзон ки ҳастай. барои ҳам ман шумо сёмка кам пафтам. тамошобинони азиз, хотиррасон мекунам ай 27 ноябр то 10 декабр кадоме ки дар ширкати компанияи Фаберлик регистратсия мешавад, первӣ шахша мегзара 8 намуд духти нави бир интихоби шумоай. якташа интихоб мекунед, роитон мекуна компания. боз болои розыгрыш дар командаҳои мо ҳамавақт ҳаст. гарантини падарк. дар куҷое ки ҳастед мо шумода дастафка мекунем. бурда да дастон мерасонанд падаркора. ҳозир ҳамаи чи интернетӣ шудагиай. тариқи почта сразу курьерски дастафка хонатон падаркора роӣ мекунем. ҳамаш да дасти худтонай. мехоҳем зиндагитона мисли мо дигаргун кунем. ҳар лаҳзаву сония тоҷикистон ватани азиз омада вақтатона хуш кунем. пас ана ҳамин ширкати компанияи Фаберлик танҳо барои шумост. биёед дар командаи мо кор кунем. кора бепул бо тамоми нозукиҳош барои шумо меомӯзонем. ҳар яки шуморо дар командаи худам интизорам.